Салом алейкум мардум. Дар масҷиди Колорадо, Денвер, масҷиди калон доштиян. Медонем ки ягон ҷо масҷид биём ягон штат хабаргирӣ, ҳатман масҷида нишон метим ки то ин ки мо бидонем рӯзои гандагиёмона вақти ҷанозо ягон кор ҳоли безеб кишид, то мо донем куҷода масҷид ҳаст, то ин ки ҳаётмон набуроя имонмон. Ина масҷид дар Денвер. ҳозир сюрпризам шумода нишон метиҳам, комментария мекушум айли бародарон. Вот нами масҷид дар Денвер хеле калон. Намҷода иччота пеш намекарда, зум накардиста картинҷа китобои Қуръон. Ина марҳамат. ҳозир берунда бародаро ждатм доран. Гуфтам масҷида шумода нишон тиҳам. Ин барои инвалидо ҷо. Албатта таҳоратхонашон поёнда хеле тоза. Марҳамат. Масҷид дар Денвер. ҷои занҳо отдельный. ҷа намедроем, барое ки вақти ҷа ҷои кухняшонай, агар ягон кас ягон хел маърака карданӣ бошад, намҷа ҷои кухнишон, ҷои ягон ҷамъомад. Марҳамат. ҳозир берунда меҳмона нишон метиҳам. весте камтарак дар бораи Денверам гап мезанем. ҷа ҷои садақапулӣ donation. Donation айноми бачаҳои айноми подписчикҳо рафта. Ина ки реклама нашиду, просто тоза. Инҷа ҷои обу. Ай бачаҳое ки дар кӯчаан, ай бачаҳое ки ассалому алейкум. Прямой эфир даём. Гуфтум меҳмононро Қурбонҷон як бор дига салому алейкум. Кайша салому алейкум. Чемпиона шинохте Муҳаммада. Салому алейкум Муҳаммадҷон. Ассалому алейкум ака. Муҳаммадҷон чӣ хел? Коротвой. Муҳаммад амина. Дар боиш набудем, лекин ина дар Денвер ёфтак омадак мошалло. Раҳмати калон. Бародар мы за тебя гуфтивай ки гардимся. UFC да як сурат мемонум кати Муҳаммад. Бачаҳо касе ки тамошо мекунад эфира да навай да партое UFC да бибинанд Муҳаммада. Вақти единственный нажавам яка парвиза бадвай. ҳамда да навай да партое отметитиш кунен. Зеби UFC дорада Муҳаммад. Вақти единственный да навай худу да хестага. Аплодисменти када. Кантар масҷида нишон тем оз бо прямой эфир мебрем. Масҷида оз Муҳаммадҷон бахшиш. Ина масҷид ай боло. Шеф ягон гап гуфтани несте? Акама шинохте? Салом рас. И тренер ина масҷид. О да навай та отметит куня ки прямой эфир да меброя. Ина бачаҳо масҷид. Қафошам. Оз мебиём айли? Як қафоша сёмка кунам. Қафошам як нишон метим тонаю. ина масҷида территорияша диден? Ҳамин тақрибан 300 та мошин мебара, агар зиёд набара. О тамом ина да навай то занг задай медромадиян. Кишум комментариётона ёки беста хай тамошо. Қафошда ба филм дунужда мадрасаам дора. Айчи ҳисоб барои куҷа детский площадка дошт дидума ромаданда. Пештара масҷиде ки ман дар Техас видео карда будам, ҷа стадиони калон дошт. Инҷа ба филм мадрасаш барои до гуфтивай ки инҷа баскетболни площадка ҳам доштиян. Диде? Намо территорияи масҷид даромадаш ай ҳамҷа сар меша. Ягон каса надидестам навистагиотона бахшиш офтоб да чашм задестай. Хо на ҳамуҷада компанияи як бародари мо номаш Акмал, мошин бизнес. Мошин мефурӯшанд, хариду фурӯши мошин. ҳозир шава агар ҳамуҷа боз як навори дига мекунум мебинен. Е эфира сахранид мекунум мемонумтона. Як ҷо ҳозир мерем мешинем, баъд насиб боша кати Муҳаммад отдельно шита як чахчах мекунем, гап мезанем, якчанд саволот дорум. Баъд иҷа дута дига бародаромон Қурбон
ин акай Шараф ба фикр номшон аз ёдум набуромада бошад. ин акамшонам ширкат доранд, питсерия доранд, доставка доранд, масалан мувинг доранд, кучокуч компанияшона. На Қурбона масалан ширкати худша дорад, внутренний доставкада мошин дорад. Мегӯяд акай парз любой бародари тоҷике ки дар Америкай, масалан дар Нью-Йорк азоб да каждеста ё ки мехоҳад Нью-Йорк айваз кунад, метавонанд марҳамат ин бародарода дар муроҷиат бароен. Денвердаам ёфтем бародарое ки анамхе масалан намин худуш территория масҷид буд. мо да соат 6:10 фарқиятш кати Нью-Йорк 2 соат. Бози кати бародару як мерем ягон ҷуда мешинему, баъд ба ҳазур кашон чахчах мекунем. Гап неста ҳамашонда. Ҳама каса обод. Як бор дига обод боше. Дар эфир худо хоҳад бо мебинед мана. Салом алейкум.